ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд навъ мошинои нави арзон роӣ карда ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Навор имрӯза навори зуд шудаги ки фақат мошинои арзона ай Land Rover арзон сар кардагӣ то дигар намуд маркаҳоша ки ҳамаи намуд советски Opel, Nexiҳо, Сечкаҳо ва Land Rover ва дигар намуд маркаҳои Camry, Toyota ҳаста ки нархҳои бениҳоят арзон карда дӯстони азиз. Кадоми шумо агар мошини фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан дорем, барои реклама кардан, маромад дар рақамҳои реклама кардан 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад. Чӣ реклама, чизи фурӯшӣ дорем, барои ҳамин рақамода роӣ кунед, мо рекламада мегузорем. Ва дӯстон азиз, кадом то ки дар ҳамин навор мошини маҳқулотона ки наёфтен, дар комментария мо нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда баҳри шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Ва курси имрӯза бошад 118 сомону 20 дирҳам аст дӯстони азиз. Ва мо мегзарем ба қисми навории имрӯза дӯстони азиз. Фақат шумо лайкҳоро занед ва навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардем, якта компания хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки Пересчани Граница якай Парвиз ҳаст ки таҷрибаи чандсолаи корӣ дорам ва дӯстони азиз одами боваринок аст ки мо ҳар каса тавсия наметиҳем. Компания якай Парвиз чанд сол таҷрибаи корӣ дорам ва мошинои замонавии комфортни мақсад ки кондитсионер ва дигар чизои лозимӣ ва чанд намуд маркаи мошин дорад ки кадомаша худтон интихоб кунед. И хали мошинам аст, ҳамин мошин аст бо аст ва дигар намуд маркаҳам аст. Шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро Домодедов, Садовод ва дигар ҷо гирифта ва ба соқ сало ба сарҳади Қазоқистон бурда меорам. Ва инчунин дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мисол камбудӣ боша, агар бо худашон ёришона мерасонанд дӯстони азиз, одами боварнок ҳастанд, мо компания якай Парвизро ба шумо тавсия метиҳем. Ва инчунин забони узбекиро медонанд, урусиро медонанд ва тоҷикиро шурӯъ медонанд. Се забон кади бо шумо мақсад ки гап мезананд. ҳад рақамошон дар WhatsApp аст, ҳад рақамошон 24 соат кор мекунад, нархаш бо маслиҳат аст, маромад кунед, занг занед. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi аст ки срочнаи Daewoo Nexi соли бори 1695 аст ки сӯзишвориш газ бензин, объем мотори 6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошини баҳдрон беҳтарин аст. Мошин 4 та баллон пачка, 7 моҳи дига ҳуҷҷат, салон тоза, мошин чотка мега, бо хайхтон маълумотша мега, номерам дора уже. Нархи мошина мега 18000 сомон гуфтесиянд, бо арзон мегад мекунем. Мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён, дӯстон, яъне ки ноҳияи Қубодиён қарор дорад, 18000 муомила дорад. Краскаш тоза дӯстони азиз, муқиха ягон мелиш боша, бо хайхтон маълумотша мепурсен. Баллон пачка, 7 моҳ ҳуҷҷат, 18000 муомила дорад. хоб промои рақамҳои TCL ҳисобшуна дар рақамҳошон WhatsApp дорад ва рақамҳошон кор мекунад. Оидаи мошин шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмида, оиди Nexi маромад занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. ва кадоми шумо мошин дорен, хона дорен, замин дорен, квартира дорен, ягон чизе ки мисол маҳсулоте ки барои фурӯхтане фарқ надорад, метавонед ки дар рақамҳои 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад, роӣ кунем, мо реклама мекунем. Лайкҳоро занед то навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст баҳдрон ки дар кузифи седана беҳтарин ҳолата соли бори 2005 сол. Opel Astra дар кузифи седан соли бори 2005 сол аст. сӯзишвориш газ бензин, объем мотор 1.8 қабрға аст, коробкаш механика, ҳолати мошин баҳдрон беҳтарин аст. Мошин 5 моҳи дига танировка дорад, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, электропакет, кондитсионер, 4 та баллон 80%, CD салон, ABS, 4 дисковой заводской ва салоншам тоза аст. Нархи мошина мега 55000 мегем, бо арзон мегад камтар мекунем ва мошина ниҳор қалор дорад дар шаҳри Кулобда. 2005 аст дӯстони азиз, нархаш 55000 сомон аст, боз камтар муомила дорад. Оидаи мошин шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, дӯстони азиз, рақамҳои Вавилоли соҳиба ахираш 39 кор мекунад, WhatsApp ҳам дорад, дуюм рақамҳош рақамҳои мегафон, ахираш 50. Мошин дар шаҳри Кулоб аст, чотки сайстени аст. агар шумо харидори анихи бошед, занг занед, маълумотои пурра ва аниша аз худашон гирен. ва дӯстон аз гуфта намонам ки амин ба хотири меҳнатҳо мо ялайкиро мезанем, фаромӯш намекунем ва дар фикри худтон дар комментария менависем. кадоми шумо ки ҳамин наворро то охираш тамошо карден, агар ягон мошини маҳқулотона ки наёфтен, ба дилтон дар комментария мо нависем, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст баҳдрон ки сечка объёмни соли бори 1998 аст ки сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотораш 2.8 литр, коробкаш автомат аст, сайстани мошин баҳдрон беҳтарин, коробка автомат, мотораш 2.8 автомат. хоб дӯстони азиз, мошин электропакет, кондитсионер, салон тоза, дисковой рамашка мошин мега, объемни беҳтарин ва
сумаки нархи мошина мега 85000 сомон мегем бо арзон мегад мекне ва алиши тоқа ба Opel Caravan ки соз боша мега болоиш сумтия мешава тоқа алиш ба Opel Caravan кадисони азиз. хоб дигар мошин дар кор нест. мошин 85000 аст бо муомила дорад қарор дод дар шаҳри Душанбе дисони азиз. балон малон консерне светои фасон краскашам ягон сарапина надорад. боиди ҳамин сечка шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед нагар фаҳмида парамои рақамҳои вавилоншон сунади ва рақамҳои ватсапшон метавонед маълумотои пурраша аз худашон гиред. марамат ва кадоме ки мисоли ягон реклама дошта боша марамат сунади дар рақамҳои ватсапи мо дар аввали видео ҳастай 20 метавонед сурат маълумотро мекунед мо реклама мекунем. ва кадоме ки мошин харед бозам мегӯем ки дар комментар ҳасте чӣ хел маркаи мошин лозим ҳастай танҳо дар комментар пешкаш мекунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки срочная Toyota Vitz ҳастае ки соли бори 2010 сол ҳастае ки суҷфуреш бензини холӣ объём мотораш 1 литре коробкаш автоматаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегад беҳад мегад мақсад ки зура мегад суни азиз 2 сол пеш мегад айвагон мегад гирифта буда мегад тоозира мегад як даст гаштагиае. дӯстони азиз мошин мегад бениҳоят мегад тоза суни азиз мақсад ки ҳамагӣ мегад 21000 километр мегад ман гаштаги мегад соҳибуш бухай аниқ ҳамаша мепурсем. кондитсионер дорад салон тоза электропакет ва дигар чойрӯзивӣ монитор ва нархи мошин 55000 сомон аст боз хай қатиқчон муомила мекунед. нархи мошин 55000 та инам хеле светои булу буда суни азиз инам хеле свето рақамоша дар ипони видео. оиди Vitz дӯстон азиз ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед ягон комфортша бо фаҳмидан хоҳед нагар фақат шумо занг занед ба шумоша фаҳмонаита мошин хай як комфорт дасони азиз барои 4 одам зур аст 5 одам камтар мотори як вазбине. марамат дигар маълумотша гирем ва хоҳиш мекунам ки барои мо хеле муҳимай лайк бепула гузорен чӣ мошине ки дар кори нависем пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузови хетчбек срочна соли бори 1990 ҳастае ки суҷфуреш газ бензин объём мотори 6 литре коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад яксола ҳуҷҷат утилизатсия мегад кардаги ҳастае мотор мегад звера газ бензин мегад кор мекунад хаем ки солуш кӯна аст дӯстони азиз ҳуҷҷат дорад утилизатсия кардаги мотор звер калпак дисковый простой. нархи мошин 17500 сомон аст камтар муомила мешавад мошинаи ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 17500 90 сол яксола ҳуҷҷат кати дигар чӯшкати. хоб дӯстони азиз агар шумо харидори аниқ бошед дар рақамҳои соҳиби ака ҳастае мегафонаи ахираш 51 метавонед ки занг занед маълумотша гиред ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Toyota Corolla D ҳастае ки бо нархи арзон ва дар ширкати 1616 айни ҳол кор кардастае. Toyota Corolla D соли бори 2008 сол суҷфуреш газ бензин мотори 6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нарша нархи оптон мегад мондаги дӯстони азиз мақсад ки мошин бениҳоят арзонае. хоб шаҳрномаи мақсад ки дар ширкати 1616 мегад мақсад ки литсензияш мегад то 2027 дорад яъне ки хоҳен агар кор мекунед нахоҳен мебуронед шава. нархи мошина мегад 55000 гуфтесиян бо ягон сумша мегад арзон мекунем тоқа сума мегад алиш намешав ва бампери пеш ахир сума камтар мегад хеле сарапина код дорад дигар маш соза мотор соза дӯстони азиз хадаво соз коробка соза мегад ду бампери пеш ақиб камтар пеш фарош кати код дорад фарошам хая полировка мегад мекунем. ои дӯстони азиз Corolla D агар мисол ягон маълумот хоҳед нагар рақамошон аст тисел кадоме ки мисол мехоҳад дар ширкат кор кардан ина тайёр аст мисол бе расход намекунед дигар метавонед кор кунед ва кадоме ки мехоҳад лакленкоша мекунад ки як краска ба фирм мекунад. марамат дигар маълумотои пурра вани аз рақамҳои тисели поём. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки Opel Astra F дар кузови седан срочна бо нархи арзон соли бори 1993 ҳастае ки суҷфуреш газ бензине объём мотори 6 литре коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад соз хай камтар ду краскоша дуҷош ба сарапин дорад неки созай 4 та балон мегад пачка дӯстони азиз 4 та чихолои фасонак мондаги ҳастае салоншам тоза кай нархи мошин ҳамагӣ 18000 сомон аст боз мегад арзон мекунед. Opel Astra F седан 18000 сомон аст муомила дорад. оиди мошин шумо ягон маълумотои зиёдӣ мехоҳед ягон саволтон бошад агар шумо ки харидор ки бошед рақамош ҳастаи вавилон дӯстони азиз занг занед маълумотои пурраша гирем ба хотири меҳнатои мо барои шумо меҳнат мекунем чӣ мошине ки дар кора менависем мемонем дӯстони азиз фақат шумо лайка фаромӯш накунед занед барое ки видео паҳн шавад ва
навори мо дар рафиқидор ва дар WhatsApp имо то силкотон авичоша падрисаш кунед. Мегзарем ба 8-ум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Tico срочна. Соли бори 1996 сӯзишвориш бензини хӯлӣ, объем мотори 1 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. Мошина хайр аз худша дидасен ки чира аз худ дора. Обшим як краскаш мега сарапина бисёр дора мошин. Ин хеле светои синӣ. Нархи мошина мега 7,500 сомон гуфтесиянд бо арзон мегад мекунем. Мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восей. Нархи мошин 7500 сомон аст, муомила дорад, қарор дорад дар ноҳияи Восей. Рақамҳои сӯзишон аст Вавилон. дӯстони азиз, оиди Tico шумо ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволои зидтон боша, фақат занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонад, фақат барои одамони харидон марама. Мегзарем ба 9-ум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 2107 ҳастае ки соли бори 6 1989 ҳастае ки неки сайсияш мега зурай. Сӯзишвориш бензини хӯлӣ, объем моториш 1.5 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. Краскаш мега сирхи баъд рӯшан мега камтар сараскаши хеле свети ҷигарӣ кардага, яъне ки ҳамун свет дар монанда мисол камтар хеле беранга касон ази. И худаш серанг бо мега камтар хеле беранг краскаша светча камтар 30% дига кардаган. Обшим ҳамин то се света мумкин аст дӯстон азиз. Махсус свети ҷигарӣ, сурх вастай бо камтар сирхи мақсад ки беранг. Обшим серанг ам хеле мумкин будай бо хатми махтум маълумот ча мегирен. Мошин мега кузуфуш мега тоза мега ҷавоб мегӯ. Мошин мега пӯстаги мега надорад. Краскаш мега сирхи рӯшанак буд мега нехели када мега дӯстон азиз. Хай бо хатми маълумот ча бирен. Нархи мошин ҳамаги 10500 сомон аст, бо мега арзон ва муомилаи хуб дора мега срочна сум дар кураем. Тоқа суми холи алиш намеша мошин дар пойтахт 10500 аст, бо муомила дорад, хеле светои инам хеле кадаги. Хоб оиди мунолафтон аз шумо дагон маълумотои зиёдӣ агар дар кор боша марамат занг занед. Мегзарем ба 10-ум мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback бо нархи арзон срочна. соли бори 6 1994 сӯзишвориш газ бензин, моторша 1.8 гуфтага аст, агар хато накарда бошам бо хатон маълумот ча мегирен. Коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. Мошин мега созай. 4 диска дӯстон азиз, 4 балони ҳолати кори светои ин хеле бутулка. Нархи мошин 15000 сомон аст, боз мегад арзон кардан метавонад ва мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда. 15094 сол нархи арзон аст, бо ҳамира ягон сумша мегзаранд. оиди Hatchback шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан, промои рақамҳои мегафони ҳисобишон ахира 16 занг занед, ҳамаи саволотона ба мақсад ки ҷавоб метавонад ва арзона мекунанд. кадоме ки дар навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошед нависем пешкаш мекунем. Кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад, марамат дар рақамҳои мегафони мо тоқа WhatsApp 885 12 20 20 WhatsApp дорад дӯстон азиз. 885 12 20 20 марамат кадоме ки реклама дорад ё мо рекламада мемонем. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Дӯстон азиз, ланҷрои фурӯшӣ ҳастае ки срочна бо нархи арзон, хеле светои металлик, яъне ки серебристи свет. Ланҷрои дӯстони азиз спорт соли бори 6 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензинай, моториш 4.4 литр дорад, коробкаш автоматай. дӯстони азиз, мошин камтар расход дорад. Моториш мегад мақсад ки мотор када накора мега, обши моторш алиш мекунед. Моториш мақсад ки кор дорад. Моторша дига мекунед мега, дига ҳама ҷош мега 100% кондиционер, электропакет, балонати кори салон тозак. ай моторш намедонам ки чанд мотор аст, мумкин ки 14000, мумкин 18000, мумкин 200, намедонам, ё ки мумкин арзонтар ам бошад. обшим хитон маълумот ча мегиред. Нархи мошин 35000 сомон аст, фақат ки мотор мезанед. Моторша уже тамом кардагай, мотора зубур ба алиш мекунед. Моторша ки дӯстам намедонам чанд тай. агар моторша мисол 10000 15 20 там боша, мисол мошин шумода арзон мегата, бо хатон маълумот ча гиред, ҳамира срочна мегад мефурӯшем. Мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулоб, рақамош дӯстон азиз Вавилон аст ва 35000 аст. кадоме ки мехарад марамат занг занад. хоб дӯстони азиз, чӣ мошине ки дар боша дар комментария мо нависед пешкаштон мекунем ва кадоме ки мошини фурӯшида дар рақами болобуда 2020 дар роҳи кунад сурат реклама мекунем. лайкор аз ан фаромӯш кунед. навора то охир тамошо кардед. раҳмат. ин буд навори музеи мо. то видео